Расман муҳориба дар вазни 61 кг байни Саид Нурмагомедов бо рекорди 17-3 ва Кайлер Филип бо рекорди 10-2 рӯзи 5 август дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. шаби гузашта варзигари бебохти тоҷик ҷангвари вазни сабуки UFC Нурулло Алиев дар суханҳои варзигари французии вазни сабуки UFC Бенуа Сен-Денис ҷавоб дод. ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки Бенуа дар саҳифаи худ як наворро гузошта чунин суханҳо навишт. ин навор 20 рӯз пеш сабт шуда буд ва ман нахостам ки шуморо ғамгин кунам. ман аз он шахсоне нестам ки беҳуда гап мезананд. ман интизор шудам, чунки ман дар ҳақиқат боварӣ доштам. аммо мутаассифона баъди ҳамаи ин рӯзҳои интизорӣ Нурулло Алиев аз муҳориба зидди ман отказ кард. аммо бо мо бошен, чунки менеҷери ма барои муҳориба кор карда истодааст. аз муҳориба зидди мо отказ мекунанд, аз мо метарсанд ва ин ҷолиб аст. ин ҷанги ҳақиқӣ мешавад, навиштааст Бенуа. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Бенуа, коргарони саҳифаи Sport in Tajikistan бо Нурулло Алиев ҳамсӯҳбат шуда оиди ӯ аз ин кор пурсон шуданд. ҷавоби Нурулло чунин буд: ба ман муҳориба зидди Бенуа баъди моҳи Рамазон пешниҳод карданд. аммо чӣ гуна ки шумо медонед, баъди рӯза гирифтан вақт дар кор аст, то ин ки ту худро барқарор карда ба муҳорибаҳо бароӣ. ягон кас аз муҳориба зидди ӯ отказ кардагӣ нест. ман ба ташкилот гуфтам ки моҳи июл тайёр мешавам ва розиам ки зидди ӯ муҳориба гузаронам. аммо ӯ фикр мекунад ки ман аз муҳориба зидди ӯ отказ кардам. ман тайёрам ки зидди любой рақибе ки ташкилот медиҳа муҳориба гузаронам, гуфтааст Алиев. ва баъд Нурулло дар саҳифаи худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо илова кард: ман ягон вақт рақиби осон намекофтам. чӣ гунае ки ин корро бисёриҳо мекунанд. зидди любой кас омодаам. ман чемпион шудан мехоҳам ва ин чиз ба наздикӣ мешавад, иншааллоҳ, навиштааст Алиев. дӯстон, фикр мекунам ки ин муҳориба бояд ки баргузор гарда ва ҳамчун дуюм рақиб дар ташкилоти UFC Бенуа барои Нурулло рақиби хуб мешавад. Бенуа Сен-Денис ҷангвари 27-солаи франсуз бо рекорди 10-1, 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 8 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишен. яъне ӯ 100% финишер аст ва ҳама ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. Бенуа ҳамагӣ як бох дорад ва он ҳам дар якум муҳорибааш дар ташкилоти UFC рух дода буд. ӯ дар муҳориба зидди Аркаец Гудари бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода буд. яъне дӯстон, то ҳол ӯро ҳеҷ кас фавран шикаст додагӣ нест ва ӯ проспекти хеле хуб аст. ва агар ки Нурулло ӯро шикаст диҳад, пас ин дастовари хеле хуб мешавад. Бенуа дар ташкилоти UFC 3 муҳориба гузаронидааст. дар якум муҳорибаи худ бо қарори доваро шикаст хӯрда буд ва баъд 2 ғалабаи фавран ба даст овард. як ғалаба бо тариқи сабмишен ва як ғалабаи дигар бо тариқи нокаут. аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ ҷангвари ҷавон ва хеле хатарнок аст ва ғалаба зидди чунин проспект Нурулло Алиевро хеле ба боло бурда метавонад. акнун дӯстон, хабарҳои навро интизор мешавем. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генрей Сехудо дар муҳорибаи унвони вазни 61 кг ки байни чемпион Алҷеймин Стерлинг ва Довуталаб Шон Омели ба нақша гирифта шудааст, прогнози худро дод. фикр мекунам ки Стерлинг Шон Омелиро ба осонӣ мезанад. Омели тамоман греплинг надорад. Алҷеймин ба ӯ фишор мекунад, ӯро дар назди сетка идора мекунад. ва медонен, агар ки Стерлинг маро ба замин афтонда тавонист, пас ӯ любой ҷангвари ин вазнро ба замин афтонда метавонад. умуман ин муҳориба барои Омели проблема аст. Шон танҳо ба зарбазании худ боварӣ дорад. аз ҳамин сабаб ман боварӣ дорам ки Стерлинг ӯро ба замин афтонда дар замин ӯро шикаст медиҳад, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Алҷеймин Стерлинг ва Шон Омели муҳорибаи асосии турнири UFC 292 мешавад, ки ин турнир рӯзи 19 август дар Амрико ба нақша гирифта шудааст.
дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.